салом ба ҳама дӯстон, хуш омадед ба видео. Имрӯз ман дар бораи се хабари асосӣ мегӯям, се чизе ки ҳар як мухлиси футбол бояд донад. Ҳамашро кӯтоҳ, равшан ва фаҳмо мегӯям, то ҳеҷ чизро аз даст надиҳед. Ва мисли ҳамеша ёдовар мешавем, агар мехоҳед бозиҳои калонро дар сифати хуб, бе қатшавӣ ва бе реклама тамошо кунед, ҳамааш дар канали телеграми ман ҳаст. Дар он ҷо шумо метавонед на танҳо пахшҳои зиндаро бинед, балки дигар хабарҳои ҷолиб ва таҳлилҳои футболии маро низ тамошо кунед. Бо ман ва мухлисони дигар ҳамфикр шавед. Ва албатта Эл-Класико пурра дар пахши зиндаи телеграми ман хоҳад буд, бо комментарияи ман ва вокунишҳои зинда ҳангоми бозӣ. Аз даст надиҳед, ссилка дар описания ва дар комментарияи ин видео гузошта шудааст. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, баъзан дар футбол лаҳзое мешавад ки гӯё ҳамаи чиз хуб аст, даста 5-1 ғолиб меояд, аммо диққати ҳама не ба пирӯзӣ, балки ба як бозингар меравад. Ва ин бор ин бозингар Муҳаммад Салоҳ буд. Ливерпул ниҳоят баъди 4 бохти пайдарпай пирӯз шуд, вале Салоҳ шод набуд. Ӯ ба мухлисон кафкӯбӣ зад ва ором ба туннел рафт. Ин нишон медиҳад ки дар дохили ӯ чизе ором нест. Имрӯз Салоҳ дигар мисли пештара нест, на аз сабаби сину сол, балки аз сабаби он ки гӯё оташи дохилияш кам шудааст. Мураббӣ Арне Слот қарор дод ӯро дар бозӣ нагузорад ва схемаашро ба 4-4-2 иваз кард. Ва ин қарор натиҷа дод. Флориан Виртс, ки тобистон бо пули калон ба даста пайваст, нишон дод ки ӯ арзанда аст. Ӯ дар тарафи рост хеле хуб бозӣ кард ва даста нишон дод ки метавонад боз ба сатҳи баланд баргардад. Аммо Салоҳ ки ҳамагӣ 16 дақиқа бозӣ кард, ягон чизи ҷиддӣ нишон надод. Чанд маротиба тӯбро аз даст дод ва дар охир як зарба зад ки метавонист ба Виртс пас диҳад, вале худаш хост гол занад. Ин аллакай нишон медиҳад ки ӯ на танҳо дар бозӣ, балки дар рӯҳияаш ҳам мушкилӣ дорад. Аммо танҳо ӯ гунаҳгор нест. Пас аз рафтани Трент Александр-Арнолд ба Реал, Салоҳ ҳамсафари беҳтарин ва фаҳмиши худро дар майдон аз даст дод. Онҳо 8 сол якҷо буданд ва якдигарро бесухан мефаҳмиданд. ҳоло ин ҳамоҳангӣ аз байн рафт. Брэдли ва Фримпонг хубанд, вале на мисли Трент Александр-Арнолд. қаблан Салоҳ метавонист якбора бозиро ҳал кунад, ҳоло бошад гӯё беэътимод шудааст ва ин барои бозингари сатҳи ӯ хеле вазнин аст. Ба ин илова кунед ки чанд моҳ пеш дӯсти наздики ӯ Диего Жота дар садама ҳалок шуд. Ин воқеа Салоҳро сахт шикаст. ӯ хомӯшона дард мекашад ва ҳар ки чунин чизро аз сар гузаронидааст, медонад ки ин осон нест. Шояд ҳамин ҳолати рӯҳӣ сабаб шудааст ки Салоҳ ҳоло наметавонад ба ҳамон сатҳи пешина баргардад. Аммо футбол касеро интизор намешавад. Арне Слот медонад ки бояд сахт қарор гирад. Агар Ливерпул мехоҳад боз ғолиб шавад, ӯ бояд қарорҳои ҷасурона қабул кунад. ҳоло даста бояд пеш равад, ҳатто агар легендааш муваққатан дар захира нишинад. Дар ҳамин вақт бозингарони нав Виртс, Экитеке, Кеза бо нерӯ ва хоҳиши бузург бозӣ мекунанд. онҳо гуруснанд ба пирӯзӣ ва ҳамин чиз ба даста рӯҳия медиҳад. ва Салоҳ танҳо менишинад ва тамошо мекунад. Аммо ман ӯро мешиносам. ӯ боз метавонад баргардад. ӯ аллакай 2-3 маротиба чунин ҳолатро аз сар гузаронидааст. вақте ҳама мегуфтанд ки ҳамааш тамом шуд, ӯ баргашт ва ҳамаро боз дар хайрат гузошт. ҳоло омораш хуб нест. 5 гол дар 23 бозӣ. бисёриҳо мегӯянд вақти рафтан ба Арабистони Саудӣ расидааст. аммо ман фикр мекунам ҳоло ҳанӯз барвақт аст ки ӯро хат занем. шояд нишастан дар захира барои ӯ хуб шавад, то ки фикрҳояшро ҷамъ кунад ва аз нав оғоз намояд. ва вақте бармегардад, шояд боз ҳамон Салоҳи ҳамешагӣ мешавад. пурэнергия, ҷасур ва хатарнок. Ливерпул бошад ҳоло дар марҳилаи тағйир аз Слот дастаи нав сохтааст. Виртс, Исак, Экитеке, Керкез, Фримпонг ва барои мутобиқ шудан вақт лозим аст. аммо як чиз равшан аст. давраи Салоҳ ба охир мерасад ва давраи бозингарони нав оғоз меёбад. савол ин аст, оё Салоҳ мехоҳад боз қисми ин оянда бошад ё танҳо аз канор нигоҳ мекунад? футбол ҳамеша бераҳм аст. ҳеҷ кас абадӣ нест, аммо бузургӣ дар он аст ки баъди суқут боз бархезӣ. ва агар ягон кас ин қудратро дошта бошад, ин бешубҳа Муҳаммад Салоҳ аст. дӯстон, бозиҳои футболӣ ва ҳамчунин дигар намуди варзиширо шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар он ҷо аввал коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардан метавонанд дар аввалин пардохти худ бо промои махсуси мо MG0777 соҳиби 8000 сомонӣ бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. дӯстон, Лионел Месси шартномаи нав бо Интер Майами имзо кард то моҳи декабри соли 2028. яъне мо ҳоло ҳадди аққал 3 соли дигар бозии Мессиро мебинем. вақте ин хабар баромад, аввалин чизе ки ба сарам омад ҳамин буд. Месси ҳатман ба 1000 гол мерасад. агар фикр кунем ӯ 3 сол
дар MLS бозӣ мекунад ва боз бо тими Аргентина баромад мекунад, чӣ гуна ба ин рақам намерасад? Ин дигар суол нест, танҳо вақт лозим аст. Ба ин илова кунед тақрибан 400 паси голӣ, ин рақамҳо худашон гап мезананд. Баъзан ман ханда мекунам, илтимос Месси, каме баъд дигарон ҳам ҷой де, ҳамаи чизро гирифтӣ, туби тиллоӣ, бутси тиллоӣ, қариб ҳамаи рекордҳо аз туан, ҳоло боз ба 1000 гол меравӣ? Бародар, то кай? Аммо росташ ӯ воқеан метавонад ин корро кунад. Дар 3 соли оянда бо сатҳи бозии ӯ ин комилан имконпазир аст. Ӯ метавонад бозингаре шавад ки дар таърихи футбол аз ҳама бештар гол задааст. Инро дар ёд доред, баъд мебинем ки чӣ мешавад. Ман худам ҳайрон шудам ки Месси қарор дод то синни 41 солагӣ бозӣ кунад, чун баъзан дида мешуд ки ӯ хаста аст, мехоҳад истироҳат кунад, бо оилааш бошад. Аммо дар Майами гӯё ҳамаи чиз дигар шуд. Ӯ ором шуд, аз бозӣ боз лаззат мебарад. Баъди солҳои душвор дар ПСЖ ки ҳама ӯро танқид мекарданд, ҳоло ӯ худашро ором ҳис мекунад. Дар Интер Майами ҳамаи чиз сабук аст. Обу ҳаво гарм, мардуми дӯстона, бисёриҳо испанӣ гап мезананд ва барои ӯ ин мисли хона аст. Месси боз бо табассум бозӣ мекунад ва ҳамин чиз муҳим аст. танҳо як чиз, Месси, ту дар бораи мухлисони худ фикр кардӣ? Барои дидани бозиҳои ту акнун одамон бояд шабона бедор шаванд. Баъзан мешавад, баъзан на, вале ҳама мехоҳанд на танҳо натиҷаро бинанд, балки худи бозии туро тамошо кунанд. Бо Месси ҳеҷ гоҳ танҳо гап дар бораи гол намеравад. Ӯ бозӣ мекунад, лаҳза месозад, аз мавқеи ҳимоятгар тӯб мегирад ва дар охир хетрик мезанад. Ин чизро дигар кас карда наметавонад. Ба мавсими ҳозира нигаред, ӯ бутсии тиллоиро гирифт, 29 гол ва ҳамагӣ як пеналти, он ҳам дар охири бозии мавсим. Ин девонавор аст. Агар мо боз 3 соли дигар чунин Мессиро бинем, ман ҳеҷ шикоят надорам. ӯ то 41 сола бозӣ мекунад. Кӣ фикр мекард ки ин қадар идома медиҳад? Аммо ҳоло дида мешавад ки ӯ аз футбол хаста нашудааст. Ӯ мехоҳад бозӣ кунад, лаззат барад ва зиндагӣ кунад. Баргаштан ба Аврупо? Не, ин қисса тамом шуд. ӯ ҳамаи чизро бурд, ҳамаи чизро исбот кард. ҳоло мехоҳад танҳо оромона футбол бозӣ кунад, бе матбуот, бе танқидҳо, бе сару садо. Футбол барои худаш, барои рӯи худ. ӯ бо оилааш аст, бо ҳамдастаҳояш хурсанд аст, механдад, ба ҷавонон кӯмак мекунад ва муҳимаш, ӯ Интер Майамиро дигар кард. Дастае ки як вақт дар поёни ҷадвал буд, ҳоло ба як дастаи ҷиддӣ табдил ёфт. Ин ҳама аз баракати Месси аст. ҳоло бошад 3 соли дигар ҳамин зебоӣ идома мекунад. 3 соли дигар аз бозии афсонавии Месси. Шояд то 1000-умин гол. Ва агар касе бовар надорад, ин рӯзро дар хотир доред. Баъди 3 сол мо боз ба ин гап бармегардем. Дӯстон, пеш аз классико дар Испания аллакай ҷанҷоли ҳақиқӣ сар шуд ва ҳама аз як ҷумлаи Ламин Ямал оғоз гирифт. Ин ҳафта ӯ дар эфир бо стример Ибай Лянос ва Жерар Пике иштирок кард. онҳо дар Twitch нишаста буданд, суҳбати оддӣ мекарданд дар бораи Kings Liga, дар бораи дастаҳояшон шӯхӣ мекарданд ва ногаҳон Ибай мепурсад: дастаи ман ба Реал Мадрид монанд аст? Ямал бефикр ҷавоб медиҳад: бале, албатта, онҳо медузданд, онҳо шикоят мекунанд. ҳама дар эфир хандиданд, вале ҳамин шӯхӣ сабаби як мавҷи бузурги баҳсҳо дар Испания шуд. Видео зуд паҳн гардид, расонаҳо онро бардоштанд ва дар чанд соат суханони Ямал ба хабари рақами 1 дар тамоми кишвар табдил ёфт. Вокуниш дер пайдо нашуд. Дар Мадрид ин гапҳоро ҳамчун таҳқир қабул карданд. Шабакаҳои телевизионӣ, барномаҳои варзишӣ, рӯзноманигорон ҳама мепурсиданд, чаро ӯ маҳз ҳоло пеш аз Эл-Класико чунин чиз гуфт. Зеро ҳатто агар ӯ инро бо шӯхӣ гуфта бошад ҳам, садо дод, мисли айбдоркунӣ, гӯё Реал Мадрид бо ёрии доварон пирӯз мешавад ва ҳамеша шикоят мекунад. Дар он суҳбат Жерар Пике низ иштирок дошт. ӯ ҳам шӯхиро идома дод ва ба ҳамин тарз вазъро бозам гармтар кард. ҳоло тамоми Испания дар бораи ин гапҳо баҳс мекунад. баъзеҳо мегӯянд, ин танҳо шӯхии бозингари ҷавон аст. Дигарон бовар доранд, ин як иғво пеш аз бозии асосии мавсим аст. ҷолиб он аст ки вақте ин гапҳо бисёр ҳасос аст, то классико ҳамагӣ чанд рӯз мондааст. Барселона ба Бернабеу меравад ва байни дастаҳо ҳамагӣ 2 имтиёз фарқ аст. ҳоло ҳар як калима метавонад ба муҳити пеш аз бозӣ таъсир расонад. дар Мадрид мегӯянд ки мухлисони Реал барои Ямал қабули гарм омода мекунанд. расонаҳои испанӣ менависанд ки ин сухан шарораи пеш аз тӯфон шуд ва нашриҳои мадридӣ ҳатто айб мегузоранд ки Барса боз тактикаи ҳамешагии худро истифода бурдааст, яъне ба вуҷуд овардани садо ва фишор пеш аз бозӣ. худи Реал Мадрид то ҳол хомӯш аст. ҳеҷ як бозингар, мураббӣ ё намояндаи клуб ягон изҳорот надодааст. аммо маълум аст ки дар
дохили даста ин суханҳо бетавофут намонданд. ҳоло пеш аз бозии рӯзаи истироҳат Классико ба як тӯфони ҳақиқии иттилоотӣ табдил ёфтааст. Барса ба бозӣ тайёр мешавад. Реал ҳам ва дар маркази ҳамаи ин ҳодисаҳо як ҷумла меистад, ки дар шӯхӣ гуфта шуд. Аммо тавре одатан дар футболи Испания мешавад, маҳз чунин ҷузъиёти хурд баъзан ба ҷанҷоли бузург мубаддал мешавад, ки баъд солҳо дар ёд мемонад. ҳамин тавр дӯстон, Классико ҳанӯз сар нашудааст, вале ҷанг аллакай оғоз ёфт, на дар майдон, балки дар интернет. ҳоло танҳо савол ин аст, ки аввал ҷавоб медиҳад: Барса дар Бернабеу ё Реал дар матбуот? ба ҳамин тамом боридан ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд, лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров, хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.